салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуби ма. бародарон, имрӯза видео дар бораи дута канал мерава. ман шумода каме маълумот метавам, бо диққат гӯш кунед. он шахсоне ки дар сомонаи ютуб мехоҳанд ки блогерӣ кунанд ва аз ютуб сум кор кунанд, пас ман ба шумо ду канала тавсия метавам ки дорои 2000 подписчик доранд, монетизатсия доранд, сабшества, промои эфир ва пин-код картата мечаспонӣ, кору фаъолията дар ютуб сар мекунӣ. дар ин канало соат ҷамъкунӣ, монетизатсия гирёнкунӣ ёки пин-код, налог, ин хеле коро ҳамаш кардагиай. ин канал ами то нола тайёр кардагиай, яъне 100% тайёра, ягон кор намекунӣ, фақат оформит мекунем, картата мечаспонем, тамом. ту метавонӣ видеои худа партоӣ, просмотрро бигирӣ ва суми хуба аз ютуб кор кунӣ. барои ин канала гирифтан чӣ бояд кард? инами рақамода занг мезанен, мегӯен ки салом алейкум дӯстон, салом алейкум дӯстон, мегӯен ки салом алейкум бародар, ман мехоҳам ки дар ютуб блогерӣ кунам ва популярӣ нишам ёки аз ютуб сум кор кунам, ҳада як канали тайёр даркорад. бас мо шумода ҷавоб метиҳем ки хуш омадед ба канали мо ёки хуш омадед ба студияи мо, яъне студия не сомонаи ютуб. хай бародаро, вақте ки занг заден бо шумо чақчақ мекунем, муолима мекунем. агар ки масалан гап чап пухт канала дар номод афорд мекунем, метавонӣ пешравӣ кунӣ ва аз ютуб сум кор кунӣ. каналои мо, ягонта канали мо жал авторски ягон чи надора. мо хеле каналҳоро пешниҳод намекунем дар ҳамин сомонаи ютуб. агар ки пешниҳодам кунем, пешакӣ гап мезанем ки ака канал ҳам хеле дефект дорад, ёки ту худам ақл дорӣ ку мегирӣ проверка мекунӣ. агар дефект дошта боша, нагирен дӯстони азиз. ҳамин каналҳои мо агар дидем ки дефект дора, вақте ки мо канала шумо да афорид мекунем, канала диде ки дефект дора ёки жалоб дора, авторский дора, бугӯ ака канал намешава, намегирам, тамом. лекин мо каналҳои авторский ёки жалобдорро пешниҳод намекунем ҳеҷ вақт. агар яке ба шарти хоҳишманд боша ки ака ягонта канали жалоб қатибати арзонак боша, пешакӣ мегем то, на ки мо ҳамхели каналҳоро пешниҳод намекунем. вабше умуман пешниҳод намекунем ҳамхели каналҳоро, барои ки ин каналҳо оянда надорам. барои мо шумо дар каналҳои пешниҳод мекунем ки ягон дефект надоранд, ҳама чизаш қоидавӣ чотка кардагиай, фақат мегирӣ видео карда мепартоӣ, ҳунари худта нишон медиҳӣ ва аз ютуб сум кор мекунӣ. бо беғарзи ин дӯстони азиз, беғарзи ин каналҳои тайёр, ҳастаи каналҳои бемонетизатсия арзонтар. бо беғарзи каналҳое ки тайёранд, ҳастаи каналҳои нотайёр арзонтар. ай 6000 рублей сар мешава. канали 1000 подписчика 6000 рублей сар мешава, ҳам хеле боло 1500 подписчика, 1700 подписчика, 2000 ҳам хеле мерава, то 40000 подписчика каналҳо дорем. хоҳишмандони кадоми ҳастаи каналҳое ки худтон тайёр кунед, метонен уверенен ки ай худут ки боварӣ дорӣ ки канала тайёр карда метонӣ, бас ҳамин рақамота занг бизан, канали арзонтар бигӣ худут тайёрш кун. на ки наметонӣ, мо худмон дорем тайёроша. баъд кадомида ки соати ютуб дар кор неста, соати ютуб инамҷада меброя услугое ки мо мекунем, инамҷада ҳамаша қаторак меброя. бигирен айрӯя мебухонен чи услугиёро мо мекунем, занг бизанен, коротона мо буд мекунем. боз иҷада меброя, бо мо шумо такрор мекунем. соати ютуб, пин-код, адсенс, монетизатсия равон кардан, налога пур кардан, яъне ҳама корҳои ами чи мушкилӣ дар ютуб ҳаста, мо ҳама корҳоро мекунем. барои ҳамон ин рақамода занг бизанем, ина услугиҳои мо ва каналҳои фурӯшӣ дорем, любой чӣ дорем. бародаро, фаромӯш накунед лайка биҷиқен ва дар канали мо ҳатман подписатсия кунед ки аз видеои оянда бохабар шавед. то видеои оянда, худоҳофиз. ҳамато худованд нигаҳбон бошад. агар ягон саволо бошад, дар таи комментария бинависед, ма комментарияи шуморо хонда ҳатман ҷавоб метавам дар комментариятон. тамом, боқи худованд ҳамато нигаҳбон бошад. то видеои оянда, худоҳофиз. Oh.